як ду рӯз шид ки дар Новосибирск ҳаво 23-25 градус гарм. ассалому алайкум апа хӯраи азиз, ҳама касе сазин хубем, подписчикои меҳрубон. имрӯзи мо бо дар дача гузашт. имрӯз мо оши бурида кардем дар дача. марҳамат тамошо кунен, мотиватсия гирен ва ма давоми қиссаро нақл мекунам. пеш аз оне ки қиссаро нақл мекунам, апа хӯраи меҳрубон, имрӯза муроҷиати ма ба мардҳое ки дар ватсапи ма дар комментария ма менависанд ки шавҳар дорӣ, мо зангирем, мо мехоҳем тра бигирем, ё ки дар ватсап менависанд, суратҳошонро рӯй мекунанд, хостгорӣ мехоҳанд рӯй кунанд. эҳтиромона хоҳиш мекунам, бародарони азиз, нанависен. сайтҳои ма ҳамаш барои занакоай. ма алҳамдулиллоҳ шавҳар дорум, фарзанд дорум, хонаи обод дорум. шавҳар ма дорум, нанависен. ман фикр мекунам ки ҳамин як занаки бегона барои як мардаке ки номус доштагӣ бошад тамошо намекунам. ризқу рӯзию зиндагӣ ма тариқи ана ҳамин кори фаберликам ёфтагиам. зиндагии ма ҳамаш, расходи ма, фарзандои ма ҳамаш ай ҳамин фаберликай. барои ҳамиқа видеоҳои ма танҳо барои занҳоай. ма дар фаберлик танҳо қати занако кор мекунам. аввалу охир тамоман мардҳо нанависен, тамошорам накунен. кадоме тамошо мекунам, ба худо меспорам, худованд худаш ҷазоша битияша. танҳо занҳо мара тамошо кунанд. видеоҳои ма танҳо барои апа ва хоҳару модаро. қиссамона давом метиҳем. ай қиссаи 32. ҳангоме ки ман шаҳри Новосибирск омадам, духтарма дар садик мондам, чихеле ки гуфтам, як ҳафтаи вақте ки мебарам, як рӯз мирам, ҳама авқот хӯрдиян. Фотима адел наштаги ха ақаллан 2-3 кӯдак мешид, мара алам намекард. ай рӯзе ки бо падари фарзандо гузаштаги беҳад кӯдако дар дилам нозуки бад шидагиян. намехоҳам ки як кас пашашона киш бига бовар кунен. барои ҳамаи модаро ман фикр мекунам ҳамин эҳсосота доранд. барои фарзанд шуда любой модар любой кора мекунад. ман рафтам пурсидам ки чӣ ба Фотима адел наштагиян. гуфтанд ки барои кӯдакое ки 3 соат садик мебиёянд, мо барои ваё авқот наметиҳем, ки сахт қаҳрам кард. рафтам бухгалтерия дорамадам. барое ки чихеле гуфтам ку мактаб додум духтарма, садик додум духтарма, ин забон кати осон апа ухаро, ина дар Россия даводу туғри кардану дар мактабу дар садик мондан бениҳоят мушкилай. пеши бухгалтерия дорамадам ки бухгалтерия гуфт ки то пули питания аз рӯзи аввал насипориди пули хӯрдани кӯдакта, айби худат. хестам ҷое ки пул месипорӣ уҷа рафтам. вай гуфт ки ман фаромӯш кардам ки тара бугум. баъд ин ҳолат ки гунаҳгор апа ухаро. аз рӯи қонуну қоидаи садикам ҳангоме ки кӯдаке ки 3 соат мебиёяд дар пеши вай дигар кӯдакҳоро авқот додан мумкин набуда. ахатогии калонииё дар пеши кӯдак авқот додиянд дигар кӯдакҳоро. аз рӯи ана ҳамин хатогишон худованд ҳамихе туғри овард. 6 моҳ нева ба пагаҳша аллакай кӯдак Фотимара цели ден гирифтанд.